ҳамҷонон азиз 3 июни соли 2024 давом медиҳем наворро аз гелозори Акай Рустам деҳаи Тудаи шаҳри Ҳисор. Як ду савол мондагӣ буд. ҳамра ман гуфтам тиям Акай Рустам, шумо ҳамина бинед шакли буриш шумо ба шакли дигарон монанд не. Ҳамон гиҷибии ки ман мехоҳам кунам аллакай шумо практика тасдиқ кардед, дар коротон аллакай гиҷибӣ кардед. Ҳамаш як хел рафтагӣ, ин аллакай 16 та не, як 30-40 та навда рафтагӣ. Кундатон ба қувват аст. Ин шакли буриданро аз куҷо ёд гирифтед шумо? ҳамин шакла да як гелос кардем. Ҳамин гелос ҳамин шакл маҳқул шид. Мобайни гелос ки шуда касалаш камтар мешавад, ҳавогардӣ хуб мешавад. Барои ҳамин хеле маъқул шуд. Яъне ки шумо аз таҷриба ёд гирифтед? Таҷриба ёд гирифтем. Мо ягон кас маълим надоштем ки гав зана. Ва ҳамин пайванда ҳеҷ ка нишон надода буд ки дар ҳамҷо мо ҳамхелӣ кунем. Ҳамхелӣ кардем, шуд охи. Аввал кам кардем, баъд дидем ки нағз шуд, баъд нисфша кардем. Акайҷон, таҷриба ин модари дониш аст. Акайҷон, баъд чиз ин гелосои шумо ман мебинам дар ин қадар боронгарӣ ягон майда кафидагӣ надорад. Ин гелос шумо намекафад ме? Ин гелос агар як соли аввале ки мо ҳамина кардем, 9 рӯз борон борид. Ҳамин 9 рӯз борон ба ҳамин гелос умуман накафид. 9 рӯз борони падряд ба Накафид. Барои ҳамин боғи гелоса буридем, ҳамин боғи гелос кардем. Ин гелос ба бороно тобовар будааст, намепусидааст? Бороно тобовара намепуса, баъд майна намезана. Нигоҳ кунед, ягон боғ ба ягон ҷоша я майна задагӣ нест. Майна намехӯрад, чумчук намехӯрад. Не, намехӯрад. Пусташ ғавз. Бо сифатан аз ҳама калон, Сифат калон. таварни видаш блеск метиҳад. Беҳада ҷои. Бо ҳама қимат. Ҳама қимат. хай шумо барака ёбед Акай Рустам. Мана ба саволҳои мо бисёрша ҷавоб додед. Буриданашон гиҷибӣ, мана аз поён гиҷибӣ аз поёнтар метиҳанд, лекин аг боло додиан накам. Хай инам як навас. Охи ман намедонам, ҳамин мехоҳам тавдода нишон дем чӣ қадар ин калон аст. Охи ина бинед. Ина бинед. Ин бо бисёр мебастад ки ин як мебандад ки то сару гӯшаша мебастад. Сеҳоли ман навайш равам. Ин бастани ина бинед. бовар кунед дар ҳамин 4 соле ки ман дар боғҳо мегардам, якум бор дисодем ки ин хел мебастагиша. Якум бор мебастагиша мумкин бинаму ин хел бисёр мебандаду бо ин қадар калонаша якум бор дисодем. ин хел гелоси ба сифатро рости гап якум бор дисодем ман ки дар ҳақиқат бо сифат ин то рӯи замин бастагие. Пайванд ана пайванд таги пӯст будааст. Пайванд таги пӯст мана ин ҳамин аллакай кушодед ҳамин сола пайванда. Як ҳафта пеш кушодам. ин ҳамин сол аллакай худаш 1 метри мешад зиёдтар. 1 метр зиёдтар мешад. 2024 ҳозир ҳисоб кунем. 25 не 26 ҳосил мегиред. Чанд ха мегиред ҳамин як дарахт 26 фикри шумо ба? Хай ҳамин соли якум бастш ҳамин. Ава чанд сол ҳамин соли якум баст. И чанд кило дод? Як 30-40 кило 50 кило дод? Не, аки сол камтар. Ина нигоҳ кунед. Ҳамин сол якум бастш. Ина бини. Анам оличае ки нишон додем ку. Офарин. Анам оличае нишон додем ку. Якум чи. Тамом сол якум бастш. Хай як 20 кило доштагӣ. Зиёдтар мумкин доштагӣ. Охи 20 кило як дона гелос да шумо 20 кило тият 20 сум 400 сум 20 сум якум ҳисоб кардам 25 сум не. О ана пул ку. Ана пул. хай чӣ гӯям ҳамдиёрон азиз, қариб ҳамаи саволҳо мо додем. Чӣ саволе пайдо шавад агар баъд ман да гап мезанед, ман Акай Рустам ҷошо ёфтам, пайванд мегирем. худо хоҳад мо дар весел мегузаронем инро, дар решаи маҳз барои гелос реша баровардагӣ весел мезанем инро ва ин бояд бо аз ин ҳам беҳтар шавад. ҳамдиёрон азиз, то ҳастем ҷон метиҳем ки ватанро обод кунем ва мулки ватанро беҳтар кунем. барои чӣ ман инҷо омадам? барои ки ин гелоса бастанашро дида омадам. инабинед. бояд мулки ватанро обод кунем ва меваҳои беҳтаринро мо бояд ки тоҷикистонда парвариш кунем. ин сараш хам бечора. ина бинад. Акай Рустам, дастон дарда навинад бари меҳнатитон ба ин таҷрибатон. ба гумонам ки илми вай доред, донишгоҳи аграрӣ? Не, ман институти забонҳо хондагиам. Институти забонҳо. Забони гелоса ёфтед да шумо? Забонҳои гелоса меомӯхтам дар ҳамҷа. Раҳмат. Як ҷавон ташаккур ба шумо.